дар кӯхи фарҳангӣ ба номи абу абдуллоҳ рӯйдакӣ бо иштироки раиси вилоят ва сарбозону афсарони қисмҳои низомии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, собиқадорони ин соҳа, ҷадговарони байналмилал бахшида ба 27-умин солгарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ доир шуд. баъди садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода кулли хизматчиёни ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳро бо иди артиши миллӣ муборакбод гуфт. аз таърихи таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуда таъкид гардид, ки оғози кор осон набуда, он давра ба давра амалӣ шудааст. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон зодаи даврони истиқлолият буда дар шароити вазбини сиёсиву иқтисодӣ таъсис ёфтааст. роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ дарк мекард, ки таъмини амнияти давлату миллат ва суботи оромии ҷомеа бидуни қувваҳои мусаллаҳ тавоно ғайриимкон мебошад. таъкид карда шуд, ки қувваҳои мусаллаҳ кафили амният буда хизматчиёни ҷузу томҳои низомӣ барои ҳифзи марзу буми ватан, таъмини сулҳу субот саҳми босазо доранд. хотири нафароне, ки дар ин роҳ содиқона хизмат намуда ҷон бохтаанд, бо лаҳзаи хомӯшӣ пос дошта шуд. ҳангоми иштирок дар набардҳо барои муҳофизати сохти конститутсионӣ 368 нафар бошандагони вилоят ҷон бохтанд ва мо ҳеҷ гоҳ хотираи неки онҳоро фаромӯш нахоҳем кард. дӯстони азиз, аз ин хотир хоҳиш мекунам, ки бо лаҳзаи хомӯшӣ хотираи неки онҳоро ёд кунем. сол аз сол барои хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шароит фароҳам мешавад. ҷавонон ихтиёран барои ҳимояи марзу буми ватани хеш сафарбар шуда истодаанд, ки ин аз ҳисси ватандӯстӣ ва хештаншиносии онҳо дарак медиҳад. дар чорабинӣ афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ низ иштирок доштанд. як хизмат хуба, ҳама ҳар як ҷавонмард дар қарзи хизмат ба ватан ҳама қарзи мардон аст. бояд мо ҳар як тамом бием хизмат кунем ватанро ҳимоя кунем. хумо накунем дига ки меяд мо кас меямора ҳимоя мекунад намекунад. ҳар як ҷавонмард бояд як хизмати ҳарбӣ қарзша адо кунад. дар қатори мардҳо занҳо низ бо либоси низомӣ дар чорабинӣ иштирок доштанд. шаҳодат ҳамзаева толи 17 сол мешавад, ки дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ кору фаъолият мекунад. ӯ таъкид кард, ки аз пеши интихоб кардаи худ ифтихор дорад ва барои таъмини оромии кишвар саҳми худро мегузорад. мо ифтихор аз он дорем, ки бо либоси низомӣ китф ба китф бо мардҳо хизмат карда истодаем. ман ба ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ дар корҳояшон муваффақиятҳои беназир, тани сиҳат, хотири ҷамъ ва бурдбориҳои беназирро орзумандам. собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ низ барои табрикоти ҳамкасбон ташриф оварданд. ҳар як собиқадори соҳа толи фаъолияти худ бо кору пайкор ва хидмати шоистаи хеш дар роҳи таъмин намудани амнияти кишвар фаъолият бурда саҳми худро гузоштаанд. солиҷон ҳалимов толи 40 сол меҳнати софдилона намуда имрӯз нафақахӯр аст. дар ин рӯзи фирӯз тамоми аскарон, сарбозони вазорати мудофиа, дигар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро табрику таҳният мегӯям. ҳамеша осмони мо софу беғубор бошад. дар вазъияти тантанавӣ ба чанде аз кормандони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони вилояти Суғд ба чорабинӣ ранги дигар бахшид. сурудҳо дар васфи ватан, модар ва сулҳу субот сароида шуд, ки дар бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ заминаи мусоид мегузорад. гузорчи Гулҳаё Камолзода ва Наим Айёбов барои барномаи иттилоотии хабар.